ассалому алайкум бинандагони азиз ва алайкум ассалом бинандагони азиз. имрӯз як хабар дорем дар кони тиллои сангвор дар Заринг барои кор даъват карда мешаванд бародарои азиз, ронандагони мехлапат, экскаватор, дулан ва дигар ҳамхел техникаҳои калон. агар аз камбудиҳо пурсе, бекамбудӣ намешаванд, не ки камбудиҳо хеле каманд. Камбудӣ аз ҳама калонтар сари вақт додани музди маошаи мушкил нест, сари вақт дода мешавад ва ҷойи хоб, хурду хӯрок, баня, сауна вақта ҳамаш ҳаст. касоне ки хоҳишманданд, марҳамат, ташриф биёранд. рақамҳои поёнда манӯчер гуфтани одам занг бизанед, ҷузъиёти бештар дар бораи кор ва саволҳое ки бошанд ба ҳамин одам батие. бозам мегӯм бародари азиз, мехлапат, экскаватор ва дулан ва ҳамин хел техникаҳои калон насиб боша, марҳамат кинед то охири биёе. вақте ки омаде ҳатман моро бибине ва мо ҳам дар ҳаминҷа насиб боша булдозрист кор мекунем, сар мекунем кора як ҷоя. ватани моро ҳам якбора тамошо кунед. бачаҳо бозам мегӯм барои кор даъват карда мешаванд. хурду хӯрок, сева хурду хӯрок, ҷойи хов, сауна, ҳамаи бекамбудӣ, яъне ки маошам сари вақт ҳаст. марҳамат, дар ҳамин рақамҳо занг занед. манӯчер ном дора. ҷузъиёти бештара аз ҳамин одам бипурсед. саломат бошед, зинда бошед.